салом алейкум тамошобинони азиз, хуш омадед ба канали Саодатуҷӣ. Дастгириро фаромӯш накунед. дар навори имрӯза кӯҳои саёд ба умеди ваҳдатат гуфтум аз навор кунам. тарафи рангино ай тамошо кунед. дар инаи замино картошка кӯрдагиам аз навор мекунед. инаи тарафе ки мебинед ҷо алаф даровия мошин қади омадагиам алаф медаравем. тамошо кунед. инаи карчикаи маҳмадӣ карчикаш шурӯъ шудагиам. тамошо кунед. ин карчикаш исмоила муаллими мирзо кабута карчикаш нозинау гул карагия. тамошо кунед. иш маҳмад шараф карчикаи якаи маҳмад шарафа. тамошо кардем. инҷо тобистон